Мо касалиро қариб ба яксолагиш фаҳмидаем. То яксолагиш ин ҳама суратҳош ҳастанд. Ман дар Москвада қатъин буда ки кӯдакон ман ягон майда жалоб надоштанд ино. Ҳамихе хушрӯ, тозаи хушрӯ. Тоҷикистон омадан ҳам як ду моҳ гузашт, занг зада занаки касал шудага. Гуфтум чӣ хел шуда? Зард шудага, бандисоҷон зуд овардан, фоҳиш кардан. Ман ҳам сеюм рӯз омадам. Ана ҳамон вақт табобат кардистем. Ягон хел диагноз нагирифтаг нест дар Тоҷикистон. Фақат ҳамин вай внутренний печёночный холестаз мондаги буданду сабабаш некем номаълум, сабабай кадом ҳисобаш набуд. Хай 3 сол табобат кардам охи дар Қараболу, дар якум советский, дар больницаи школьный буд, уҷода табобат кардаги, ҳама ҷода буд. Ҳозир чӣ ҷарроҳӣ мекунанд? Ҷарроҳӣ вай хай пересадка гуфтагиам. Масалан шумо ҳоли шурӯъ нашудааст на ҷарроҳӣ? Шурӯъ модарша бурдагиам, хай ҳозираш ҳамира кӯдака нигоҳ кардастам. Имрӯз якумин маротиба аст ки ҷарроҳӣ дар кӯдак бо ҷигари кӯдак ки аз модар мегирем, аз донори зинда мегирем, шурӯъ шуд. Рафти ҷарроҳӣ тақрибан 6,5 соат давом мекунад. Хоб модари ӯ ки 35 сола мебошад, ба духтари 3,5 солааш имрӯз қисмати ҷигари худро ҳадя мекунад ки ин ба кӯдак умри дубора мебахшад. Мо ҳам аз Худованд таманно дорем ки имрӯз ҷарроҳии мо хуб гузараду ба муваффақияти ҷумҳурии мо ноил гардад. Имрӯз ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон хоб ба мо шароит муҳайё кард ки ин ҷарроҳиҳое ки мешавад аз ҳисоби Вазорати Ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба пуррагӣ таъмин карда шудааст гузаронида мешавад. الان در بهترین شرایطی که در مراکز پیوند هست که مرکز ما هم جزو مراکز هست، ما شانس موفقیت زنده ماندن مریضامون چون در یک سال حساب میکنن 3 سال و 5 سال، در یک سال بیش از 90-91%. و شما نگاه کن یه چیزی رو که نزدیک صفره میخوای برسونی به 91%، چه موفقیت بزرگیه. و هرچی که تجربه بیشتر بشه این شانس موفقیت هم بالاتر میره. پیوند کبد یا پیوند جگر مثلا در آمریکا یه چیز حدود 300 تا 400 هزار دلاره که خیلی زیاده و تو بعضی از کشورها کمتره دیگه، کمترینش شاید 80-100 هزار دلار هست تو خیلی از کشورهایی که به اصطلاح دیگه این کار رو ارزان‌تر انجام میدن. و تو کشور ما شاید بگم که از همه جا کمتر، البته برای خود مردممون که داریم اینو انجام میدیم شاید یه چیز حدود 40 هزار تا 50 هزار دلار بیشتر در نمیاد و ما این کارم برای همه مردم خودمون انجام میدیم. در نتیجه مریضامون اصلا نمیفرستیم بره خارج یا جای دیگه درمان بشه و علاوه بر این ما تونستیم به کشورهایی که در اطرافمون هست هم از نظر آموزش این علم و این رشته هم کمک کنیم که افراد یاد بگیرن و خودشون بتونن تو کشورهاشون این کار انجام بدن. چون اگه کسی بخواد مریضاشو بفرسته در جای دیگه عمل بشه خیلی مخارجش زیاده.